Ассалому алейкум дӯстони азиз, бонувон ва модарони меҳрубон. Имрӯзанги влогро оғоз мекунем. Як рулети бо лаззати осонак пухтам дӯстони азиз. Ҳозир маҳсулоташа ҳамаша дар рӯи экран нависта ба шумо нишон медиҳам. Ҳамин қадар маҳсулот меравад. Боз ягон саволатон бошад, метавонед дар комментария гузоред. Дӯстони азиз, пешакӣ мехоҳам гӯям, ки барқи моро таъмин карда истодан. Аз ҳамин сабаб якчанд муддат вақте ки анамин рулетамро дар духовка гузоштагӣ будам, барқ хомӯш буд. Аз ҳамин сабаб камтарак рулети ман хамираш безебтар омад, чунки 1-ним соат дар духовка бе барқ истодагӣ буд. Ба ҳар ҳол дӯстони азиз, хело ҳам болаззат буд. Умедворам, ки комментарияҳои хуб мегузоред. Ҳамин хел ҳозир 5 дона тухмро аз зардияш ҷудо мекунем ва баъдан миксеркати бо амун дараҷаи пасташ 2-3 дақиқа лат мезанем дӯстони азиз, ва баъдан миксерро ба дараҷаи баланд мемонем, то ин ки анамин тухм сафедияш хушрӯ вай шавад, лат задагӣ микс шавад. Ва баъдан боз шакар меандозем, кам-кам микс мекунем. Баъд зардии тухмро меандозем. Ҳозир дар раванди видеои ман ҳамашро худатон духтарон мебинед, ки чӣ хел ман омода кардагӣ ҳастам. Баъдан дӯстони азиз, ин як ширинии осонак аст. Ман боварӣ дорам, ки ҳар як зан ба осонии онро тайёр карда метавонад. Ва баъд аз ҳамун хӯроки нисфи рӯзӣ метавонед бо ҳамроҳии оилаатон, бо фарзандонатон ҳамин гуна шириниҳо омода карда, чӣ хеле ки мегӯянд, сари як пиёла чой ширинӣ нӯшида, ширинӣ хӯрда, чой нӯшида шинитон. Анамихе дӯстони азиз, боз ман ҳоло обуначиҳои нав қабул карда истодаам. Он подписчикои нави ман хостанд, ки дар бораи худам маълумот диҳам. Ҳоло бошад оиди худам ҳам маълумот медиҳам. Дӯстони азиз, ҳозир камтарак видеоро тамошо кунед. Дар ҳамин видеои худам оиди худам низ камтарак маълумот додагӣ ҳастам. дӯстони азиз, анам хел пишни мешавад баъд аз микс задани ҳамаи ҳамон маҳсулотҳо. баъд кам-кам қошуқкатӣ метавонед ордро илова намуда анами хел лат занед, микс кунед. метавонед духтарҳо шумо ордро ҳангоми омехта кардан лопаткакати фақат омехта кунед, миксерро истифода набаред. Аз он сабабе ки ман хостам камтарак тезтар корамро анҷом диҳам, барои ҳамин миксерро истифода бурдам. Шумо метавонед ба таби дилатон хоҳед қатъи қошуқ ё ин ки лопатка омехта кунед, фарқ надорад, миксер ҳам истифода баред мешавад. Духтарони азиз, анам хел мешавад хамири мо мулоимияш бисёри бад бояд сахт нашавад. Баъд ҳамон равған, 2 қошуқча равған омехта мекунем, камтарак бисёртар андозедан мешавад. баъд хушрӯ онро омехта карда духовкаро пешакӣ гарм кунед духтарон, 200 бамонед. баъд вақте ки аллакай ҳамон пухтупазҳоятонро дар даруни духовка мондед, метавонед духовкаро боз пасттар кунед. Як гарм шавад, баъд паст кунед, хубтар мешавад. Rasulullah on that day, even though we've strayed from him and his way. My brothers, my sisters in Islam, let's struggle, work and pray if we are to bring back the ана ҳоло бошад рулети мо омода шудагӣ духтарон. Мо як падноси дигар ба мегирему ҳамон вайро бумагаро аз тагаш оҳиста гирифта онро дар печонда мемонем дар вақти гармияш ва баъдан барои тайёр кардани крем
оғоз мекунем. ана ҳозир бошад анамин сливки дар холодильник буд хунукак дӯстони азиз ягон 200 граммашро ин 200 граммаш мешавад 2 стакани калон дӯстони азиз шумо метавонед 2 наму стакани калон пур сливкиро андозед метавонед камтар бисёртар андозед кремаш чӣ қадар бисёр бошад ҳамон қадар нағз кашида мегирад худаш ба хамир боз ҳам ба мазза мешавад дӯстони азиз инро бошад ҳозир мо аз дараҷаи пасти миксер оғоз карда лат мезанем ва баъдан дар дараҷаи баландашро бо истифода мебарем ки анамин сливки хушрӯ хел вай шавад пишне шавад ранги крем бурин худаш тайёр шавад агар хунук бошад сливки мо дӯстони азиз креми мо фақат ба мазза мешавад барои ҳамин сливкиро ҳеҷ вақт барвақт бароварда намонед аз холодильник гузоред дар ҳамон холодильник истад аммо пеш аз тайёр кардани крем ҳатман баъд бароред ана ҳозир инро лат мезанем то ягон 11 дақиқа дӯстони азиз аз дараҷаи паст сар карда ба баланд меравем ва баъдан як доз гӯшони молоко ним қутияшро истифода мебарем ана ҳамон гӯшони молокое ки сахт не мулоим бошад обакӣ бошад дӯстон бисёр ҳам нағз мешавад шумо метавонед аз дигар сливкиҳо низ истифода баред дӯстони азиз ба ман бештар ҳамин петмол маъқул аст барои он ки ин интихоби профессионалҳо ҳастанд боз ҳам маззаш беҳад хуб аст аз ҳамин крем берун бо метавонед шумо намехалин крем алоҳида тайёр карда бо мева истеъмол кунед бо меваҳои ҳар гуна дӯстони азиз беҳад бомазза мешавад боз аз ҳамин сливки ва як-ду дигар маҳсулотҳо боз яхмос тайёр карда мешавад ман ягон рӯз дар влогам аз ҳамон яхмосе ки беҳад болаззат хонагӣ аст тайёр мекунам ва баъри шумо нишон медиҳам дӯстон ана ҳозир бошад дӯстони азиз мехостам камтарак дар бораи худам маълумот диҳам ман дар давоми 10 сол мешавад ки 9-10 сол мешавад ки ҳамчун тарҷумони забони англисӣ кор ва фаъолият мекунам влогамро ютуб каналамро дӯстон як 3 сол пеш 2.5-3 сол пеш соли 2021 кушодагӣ будам аз ҳамон вақт кам влог мекардам бисёри сахт ҳар рӯз влог намегузоштам аз он сабабе ки корҳоям бисёр буданд ва баъдан дӯстони азиз ҳамин хел корманди як ташкилот ҳастам оиладор ҳастам дӯстони азиз аллакай чанд моҳ мешавад ҳамроҳии шавҳарам алоҳида зиндагӣ мекунем ҳар рӯз дӯстон ман ҳаракат мекунам ки барои шавҳарам ягон намуд шириниҳо пазам албатта ки ман пухтупазчии профессионалӣ нестам ва пухтупазчии профессионалӣ набошам ҳам ҳаракат мекунам ки ягон чизи бомазза барои оилаи худ барои хурсанд кардани падару модари шавҳарам худаш хонаи худамон ягон чи пазам дӯстони азиз ман ҳамин хел шахс ҳастам ки мехоҳам фақат барои хонаи худам оилаи худам зиндагӣ аҳамияти ҷиддӣ диҳам ҳам кор кунам ва ҳам барои оила аҳамият диҳам барои он ки оила дар зиндагӣ барои зиндагии ҳар як шахс ин дар ҷои аввал меистад барои ман ҳам ҳамчунин аст дӯстон ва ҳамин хел ҳар рӯз баъд аз кор вақте ки хона меоям ҳаракат мекунам ки ягон чизҳои болаззат пазам хайр боз ягон саволҳоятон бошад дӯстони азиз марҳамат дар комментарияҳо гузоред ман ҳатман ҳаракат мекунам ки ба ҳар яки шумо ҷавоб диҳам ҳамаи шумо ба раҳмати калон модарон духтарҳо бонувони азиз барои дастгирии шумо ман беҳад хурсанд ҳастам раҳмати калон барои ҳар яки шумо боз барои ман ин як мотиватсия мешавад ки барои шумо боз ягон навигарӣ чизҳои нав пазам баҳри духтарони ҷавон маслиҳатҳои хуб диҳам барои духтарони ҷавон ҳамин тозагии хона мотиватсия пухту паз ҳамин чизҳоро нишон дода онҳоро рӯҳбаланд кунам Oh Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu